Дӯсто, баҳри шумо кумри аречкаи қирғиз. Рост гап, ҳар сол, сол ба сол ҳавоҳам хунук шуда истодааст. Ҳоло яке мавсими гармо ҳаст. Дар мавсими гармо нархи кумри аречка 2 сомон 30 дирам карданд. Рост гап, чиз зимистон ба 2,80 то теги сер мебурода. Касоне ки харидор бошед, ин кумри аречка қарор доранд дар минтақаи якумш аст, ки колхози Сомониён. Дӯсто, любой точка ба доставка Мастчо, ҳамин ноҳияи Мастчо, любой ҷо заказ кунед, таги дартон бурда холӣ мекунанд. Ростига, агар бо хона харид, скидка мешад, камтар уступка мекунанд. Дӯсто, рақамҳои телефонш ман дар рӯи экран мегузорам, метавонед занг зада харидорӣ кунед, дӯстони азизи мо. Ҳо, то района доставка мекунад. Раст, қарор дорад дар ҷамоати Мастчо, колхози Сомониён. Кисе шиносад, Иброҳим Хуҷа, ҳатман занг зада фармоиш мекунед, таги дар бурда холӣ мекунанд. Дӯсто, мумкин қарор дорад дар чоркӯчагӣ Сомониён, сари сари купрук мегӯем, ӯзбекирам бошад, ба ҳар ҳол мардум мефаҳмад, ки дар куҷо ҳаст. Телефон чанд? 93 707 66 66. Дар ин рақам ватсап ҳам ҳаст, дӯсто, занг мезанед, гуфти кунем, ки харидорӣ мекунем. Боқи сарбаланд, боқи сарбаланд ва хонаобод бошед. Илм, хонаотон дар зимистон гарм бошад, мисли тобистон.